ассалому алайкум тамошобинони азиз, хуш омадед ба канали мо. Умед дорам ки ҳар яки шумо хуб ҳастед. дӯстони азиз, имрӯза навори мо мешавад распродажаи беҳад зурай. То охира тамошо кунед. нархошон ҳамаш 110 сомонияй. марҳамат, чӣ наворе ман нишон метим 110 сомонай. лекин дар хотир дошта бошед ки яктаи ки ҳастанд барои ҳаваи 110 сомонай. бисёруш яктаяй. Инами мисол яктаяй. марҳамат, 110 сомонда метавонед харидорӣ кунед санги хамелёни тозаи якум сорт. худаш папилни доинг. ана баъд дубайский. ана баъд ҳозир бо дигар хелош ҳастай. Дигар хелошам нишон метиҳем. тамошобинони азиз, пеш аз давом додани навор ман мехоҳам шуморо бо як бонуи зебо шинос кунам. интернет-магазин дорани хоҳараки мо ва дар телеграм низ каналшон ҳастай. марҳамат, метавонед даромада бинед. бисёр либосҳои хушрӯ дорам барои занҳо. ҳам борои бишкек аст, ҳам борои туркӣ. суратош ҳастай. бо дар ватсапшон нависед, рақамошон дар рӯи экранай. шумо да бо сурат мепартояд. нархошон бисёр нархҳои хубай. баъд ҳама намуд стил доранд. ҳам современный стил ҳастай, ҳам барои духтаракое ки сатр мебанданд сатр доранд. мисол куртои фасон доранд. ҳар он чизе ки шумо мехоҳед, куртои занона бошад, чӣ стил бошад, рубашка, ҳар он чизе ки хоҳед ҳастай. марҳамат, бо анами ссилкаи телеграмшонама закрепид мекунам дар комментария. шумо даромада аз телеграмшон тамошо кунед борошона. а касе ки мехоҳад дар ватсап катишон гапзанон кунам, марҳамат, рақамҳои ватсапшон дар рӯи экран ҳастай. нависен, шумо да сурат мепартоянд. доставка ҳамаи ҷо доранд. бисёр нархҳои хубай нархошон ва борошонам сифати нағзай. хулос беҳтарин интихобай дар анамин интернет-магазин бо худтон мебинед. вақте даромадед, суратҳоро дидед, бо худтон хулосатона мебироред. дӯстони азиз, анаи адрас глак ям 110 сомон, се сангаяй, доинги тозаяй, доинги хушрӯвай. чӣ хеле медонед, доинг обшӯвай мешӯвӣ, чанд борам шӯвӣ, чӣ намешава. хушрӯвай материалаш. ям ҳамхе духтарако. марҳамат, хоҳишмандо метавонед нависед, суратша партоен дар ватсап. инаи дубайскияй 110 сомон. марҳамат, ҳамаш материалҳои фасонанд. духтаро ҳамаш, ҳам гулошон, ҳам хучон. ами яктае ки мондагияй 110 сомон. инаи ай ҳама материали қиматай 180 сомая. ҳозир 110 сомон. як таи мондагияй ба назар гирен. игли хушрӯвай некем бори навай. дӯстони азиз, на марҳамат, 110 сомонда метавонед харидорӣ кунед. лёнай хушрӯвай, качествашда гап нест. гулшам бинед, гули фасонай. анаи духтаро, ази даётон боша, ман видео карда будам. тамом шидам, як дона буд тамом шид. ҳозир бо аз рӯи боро як тай дига пайдо шидай. духтарако метавонед рангаш беҳад хушрӯвай метавонед. и ваяй лавдоманӣ заказ кунед. 110 сомониям. ана миллиони фасонай ира хушрӯ мехаридана. ина сангои сваровский рангазадагияй 110 сомон. мана духтарако ҳамаш хушрӯвай. то охири навора тамошо кунед. беҳад хушрӯ 110 сомон. иш бо хамелён ай сангош диден. аз инам дутаяй. на бо кадомаш ҳастай нишон тиен. манаиам як таяй дубайским. ин хеле глак задагияй дидед, дизайн кадагияй. 220 сум буд, чум чанд сум буд. ман видео када будам духтаро. ана марҳамат, бо ҳастай. аз анаи намудаш, анаи намуда и санг 130 сомона буд. ай сабабе ки ази ҳози бисёртарай распродажа ба хулосае омадем ки распродажа карда шумода пешниҳод кунем. ази ҳаст. гулаш гули фасон. нархаш 110 сомон. духтаро, касе барои савдо мехоҳед, касе барои чизе ки мехоҳед, нависен. бо оптумда арзонтар мешава аз ин нархҳо. ина як гули дига бомба гуфти гапо. гули фасон
اینا من این از продажа 110 сомон. Ана این бо гули зури зур буд аз 200 сомон боло буд. ҳозир бошад чанд сом? 110 сомон. марҳамат, дер накунед духтаракҳои азиз. нависен чӣ барои савдо, чӣ барои падарка, барои туй, барои пӯшидан чӣ намуде дар корайтон нанависен. инами нархҳо ҳозир ҳами хеле 110 сомонӣ. хулоса инам хеле. баъд як чиз дига духтаракҳои азиз, мо ин распродажаро видео кардем гузаштак. баъде ки оянда да ман навор кардам, баъзан наворои паплинои ма 160 180 нишон метим. баъзан менависанд духтаро ки паплинотона қимат кардед, не духтаро вай борои навай ва ё ҳамин нархан аи чизе ки яктаи дутаи мемона мо распродажа мекунем. хулос на 110 сомон. инаи гули хушрӯбай гирен аз ин дутае ё ята як тишак тамом шид якташ. хулоса ина 110 сомон. аз ин дута мондая, аз ишам дута мондай. иям фасонай лёнай сангаш хамилён гили евростил. анай гилам хушрӯ дубайски. марҳамат, и занҳои калонда нағзай лакш ям 110 сомон. охирон як донае анами рӯза распродажа бо ҳамин ҷамбаст мешаванд 110 сомон. иям ами як донаи атласа бинед чӣ хе фасонай бинед санги ира бовар кунед ин ҳам ха қимат буд. ҳай ҳозир распродажа дафсидагай байш муллои макай муллои макай материалаш инакем 250 сумай ман нишон додагӣ нест ва ё ғавсан. и муллои макай и дигаяй михтаро ҳамишам ба назар гиред. хулоса ҳамино анамин нархам.